ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. тавре хабар дода будем, айни ҳол асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар вилояти Суғд қарор доранд. Мақсад аз ташрифи роҳбари давлат иштирок дар ҷашни Садаи Ниёгон ифтитоҳи иншооти нав ба хусус корхонаҳои муосири саноатӣ мебошад. Чун ҳар вақта ин навбат низ истиқболи пешвои миллат дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар сатҳи шоиста ба роҳ монда шуд. 8 феврали соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҷашни Садаи Ниёгон, таъсиси богу тогзори нав, ифтитоҳи як қатор иншооти соҳаҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ, корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои фарҳангию фарогатӣ ва суҳбату мулоқотҳо бо сокинони касбу кори гуногун ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар масъулон истиқбол гирифтанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корҳои ободонию созандагӣ бо вусъат идома дошта, ҷашни аҷдодии сада бо омодагии комили аҳли ҷомеа, рӯҳии ифтихору фараҳмандӣ ва иҷрои ҳама оину суннатҳояш ҷашн гирифта мешавад. сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Бӯстон оғоз гардид. Дар ин шаҳри саноатӣ нахуст бо иштироки роҳбари давлат корхонаи истеҳсоли мехҳои печони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. корхонаи мазкур метавонад талаботи вилояти Суғдро пурра бо мехи печон таъмин намояд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. 8 феврал сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Бӯстон оғоз гардид. дар ин шаҳри саноатӣ нахуст бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли мехҳои печони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. корхонаи мазкур дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бародарон Акрамовҳо бо харҷи 15.3 миллион сомонӣ сохта шуда, дар ин ҷо зиёда аз 40 намуд мехи печон бо шаклу андозаҳои гуногун, ки имрӯзҳо дар бозори дохилӣ талабот ба он бештар аст, истеҳсол карда мешавад. истеҳсоли мехҳои печон тариқи муосиртарин хатҳои технологӣ, ки аз ҷумҳурии мардумии Чин оварда васлу насб карда шудааст, сурат мегирад. дар корхона давоми як моҳ 300 тонна ва дар як сол 3600 тонна мехи печон истеҳсол карда мешавад, ки ба таъкиди мутахассисон аз лиҳози сифат ва намуд ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонӣ буда дар бозор рақобатпазир аст. тибқи маълумоти масъулони вазорати саноат ва технологияҳои нав, дар ҷумҳурӣ талабот ба мехи печон дар як сол 8000 тоннаро ташкил медиҳад. корхонаи наве, ки ба истифода дода шуд, метавонад пурра талаботи вилояти Суғдро бо мехи печон таъмин намояд. барои истеҳсоли мехҳои печон ашёи хом асосан аз Федератсияи Россия ворид карда мешавад. мехҳои печони ин корхона аслан барои насби шифер, гачкартон, сохтани мебел ва дар маҷмӯъ ҷиҳати анҷоми корҳои сохтмонӣ пешбинӣ шуда, муҳлати истифодаашон тӯлонӣ аст ва дар ҳамин замина аз ҷониби истеҳсолкунандагон ба сифати маҳсулот пурра кафолат дода мешавад. дар вақти истеҳсоли маҳсулот ҳаҷми ками партов ба вуҷуд меояд, ки он ҳам дар корхонаҳои оҳангудозӣ дубора мавриди коркард қарор мегирад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро дар татбиқи ҳамаҷонибаи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии босуръати мамлакат ва нақшаи солҳои рушди саноат, ки 21 декабри соли 2021 дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ муайян гардиданд, дар афзоиши истеҳсолоти худӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саривақтӣ арзёбӣ намуданд ва барои ба кишварҳои минтақа содирот кардани маҳсулоти корхона дастуру супоришҳои мушаххас доданд. тамоми ҳамин маҳсулотҳо, мехҳои печон, самарихоб ҳама аз хориҷа ба мо ворид мешуданд. имрӯз ҳадаф гирифтем, ки ҳамин истеҳсолро дар Тоҷикистони худамон инкишоф диҳем, рушд диҳем, чунки эҳтиёҷ бисёр аст, талабот бисёр аст дар бозори худамон.
ашёи хом бештар аз давлати Русия ворид мешавад ва дар ҳамин ҷо коркор мешавад. Намудҳо беҳад бисёр ҳастанд ки ҳоло дар оянда намуди мехҳои печонро зиёд мекунем. иттилоъ дода шуд ки дар оянда дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти маҳсулот ба Федератсияи Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳои минтақа роҳандозӣ мегардад. Ҳамчунин муассисон нақша доранд ки дар шаҳри Душанбе, марказҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон мағозаҳои фирмавии корхонаро таъсис диҳанд. маҳсулоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез бо нишони молии тез ба фурӯш бароварда мешавад. ин дастгоҳҳо аз ҷумҳурии Хитой оварда шудаанд. дар ин ҷо ҷойгир кардем. ҳар як дастгоҳ дар 1 соат то 15 кило истеҳсол мекунад. ин дастгоҳи самарез мебошад, мехи печон. ин дастгоҳе ки мехи печонда калдаша тайёр мекунад. ин резбаша мебарорад. ин размери 3,5 сантиметр мебошад ва як размери 2,5 сантиметр ва як 4,5. ҳамин ҳоро мехи печонаша дар ин ҷо тайёр мекунад. ҳама андозаи худаш дорад. 2,5 то 12 сантиметр мебошад. ин истеҳсол 3 раванд дорад. якуми ки аз сим мехи печон тайёр мешавад, баъд гудохта мешавад, гарм мешавад, баъд бо химикат тоза карда мешавад. маҳсулоти мо сифати аъло дорад, ба стандарти ҷаҳонӣ мутобиқ карда шудааст. дар Тоҷикистон ин дуюмин корхонае мебошад ки истеҳсоли мехҳои печонро мутобиқ ба меъёру стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ мондааст. Корхонаи якумро ҳам соли 2019 соҳибкорони шаҳри Бӯстон ба кор дароварда буданд. зимни шиносоӣ бо раванди истеҳсолот таъкид гардид ки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин шуд ва дар оянда бо ворид намудани хатҳои нави технологӣ боз 50 нафари дигар соҳиби шуғли доимӣ мегарданд. яъне шумораи коргарон дар ин корхонаи саноатии шаҳри Бӯстон ба 100 нафар расонида мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки амалигардонии ҳадафи стратегии саноатикунонии бо суръати мамлакат имкон медиҳад ки рушди устувори соҳаи саноат ҳамчун тавлидкунандаи арзиши баланди иловашуда таъмин гардида дар ин раванд даҳҳо ҳазор ҷойи нави корӣ ташкил карда шавад. мутахассисон бозомӯзӣ шуда ҳозир ҳаракат кунем ки сафи мутахассисонро зоид кунем, чунки технологияҳои холио бисёр ҳастанд ки намудҳои бисёр доранд. ҳаракат кунем ки сафи кориро бисёр кунем. сокинони мо ҳам зиндагии беҳбош дошта бошанд, зиндагии осуда дошта бошанд, бо ҷои кор таъмин бошанд. ما متخصصان ساحه من بعد نیز به پشتیبانی از سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رسیدن به هدف استراتژی چهارم کشور صنعتی کنانی با سرعت مملکت سهمگذار گردیده نیروی خود را بهر آبادانی وطنمان روانه می‌نماییم. طبق معلومات در زمان صاحب استقلالی شماره کارخانه‌های صنعتی در شهر بوستان به 35 رسانیده شد. تنها دوام سالهای 2017-2021 یعنی در 5 سال اخیر در حدود شهر 18 کارخانه نو با زیاده از 500 جای کاری به فعالیت آغاز نمود. تا سال 2026 بنیادی باز 20 کارگاه و کارخانه نو صنعتی به نقشه گرفته شده است. تاکید گردید که در شهر بوستان امکانیت و اقتدارهای استفاده نشده برای باز هم تیزانیدن سرعت صنعتی کنونی هنوز زیادند و صاحبکاران در زمینه امتیاز و سبوکی‌های پیشنهاد نموده حکومت مملکت در دوره سالهای رشد صنعت که 5 سال 2022-2026 را در بر میگیرد با تأسیس کارگاه و کارخانه‌های نو استحصال محصولات وطنی را افزایش و شماره جایهای نو کاری را بیشتر می‌نمایند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бӯстон ҳамчунин корхонаи заргарии зари суғдро баъд аз таъмиру аз навсозии мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар ҳудуди корхона сехҳои заргарӣ, зарҳалкорӣ, қолаб омодакунӣ, сехи механикӣ ва анбори алоҳидаи нигоҳдории маҳсулоти тайёр ташкил гардида дар маҷмӯъ 30 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд.
8 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Бустон корхонаи заргарии зари суғдро баъд аз таъмиру аз навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. коргоҳ зертобе корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири тоҷикистон буда солиёни зиёд кӯҳнаву фарсуда ва бекор буд. пас аз эълони иқдоми санъаткунонӣ бо сурати мамлакат чун ҳадафи чоруми стратегӣ зари суғд ба пуррагӣ навсозӣ гардида барои истеҳсоли маҳсулоти аълосифат бо дастгоҳҳои насли нави корӣ таъмин карда шуд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз сехҳои истеҳсолии коргоҳ дидан намуда бо коргарони он суҳбати самимӣ анҷом доданд. иттилоъ дода шуд ки дар навбати аввал корхона дар ҳаҷми то 50 миллион сомонӣ дар як сол маҳсулот истеҳсол менамояд ва ин нишон дод тибқи нақша дар солҳои баъдӣ ба 100 миллион сомонӣ расонида мешавад. зари суғд истеҳсоли маҳсулоти заргарӣ, армуғонҳои гуногун, нишонҳои сари синагӣ, нимпайкара, қолабҳои гуногуни металлиро роҳандозӣ намудааст ва инчунин аз сангҳои ороишӣ, туҳфаву армуғон омода месозад. ин коргоҳ солҳои зиёд аз фаъолият боз монда буд ва дар доираи дастури супориш ва дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат мо тавонистем ба пуррагӣ онро навсозӣ намуда барои фаъолияти босамар омода намоем. дар навбати аввал мо маҳсулоти воридотивазкунандаро барои бозорҳои дохилӣ омода мекунем ва дар марҳилаҳои баъдӣ содироти маҳсулоти ниҳоӣ ба дигар кишварҳо дар назар дошта шудааст. зари суғд бо дастгоҳ ва таҷҳизотҳои муосири соҳавӣ таъмин буда инчунин мутахассисони маҳаллӣ бо онҳо корбарӣ менамоянд. тамоми дастгоҳу таҷҳизоте ки дар доираи корҳои навсозӣ дар корхона насб гардиданд истеҳсоли Туркия ва Федератсияи Россия буда чунин шароит имконият медиҳад ки маҳсулоти ниҳоӣ бо сифати баланд омода гардад. иттилоъ дода шуд ки таҷҳизоти лазерӣ ки барои коркарди металли қиматбаҳо ва ашёҳои заргаришуда пешбинӣ гардидааст дар мамлакат нодир буда бо истифода аз ин имконот бо дар назардошти тамоми стандартҳои байналмилалии истеҳсолот дар корхона роҳандозӣ гардидааст. ба ҳамин монанд дар лабораторияи корхонаи зари суғд барои гузарондани озмоиши маҳсулоти ниҳоӣ дастгоҳи муосир насб гардида таркиби металлҳои қиматбаҳо низ ҳамаҷониба аз рӯи 26 нави талабот аз озмоиш гузаронида мешаванд. лазер метавонад гравировка намояд дар рӯи тилло, нуқра, мис, титан ва ғайра металлҳое ки дар рӯи дунё ҳаст метавонем гравировка кунем. Корҳои мо бо ин лазер босифат мешавад. метавонад 3D қолиб барояд ки бевосита мо метавонем бо ин қолиб ҳамчун танга ё ин ки медали тиллоӣ бароварда. дар ҳудуди корхона сехҳои заргарӣ, зарҳалкорӣ, қолаб омодакунӣ, сехи механикӣ ва анбори алоҳидаи нигоҳдории маҳсулоти тайёр ташкил гардида дар маҷмӯъ 30 нафар аз сокинони соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. дар корхона асосан хатмкардаҳои донишкадаи кӯҳию металлургияи Тоҷикистон ки дар шаҳри Бустон фаъолият менамояд ба кор ҷалб шуданд. хатмкунандаи донишкада устои заргар 20 сол аз фаъолияти устои заргарӣ мекунам. корхонаи нав ба номи зари суғд кушода шудааст. мо хеле ҳунармандон хеле хурсандем ки ба кор таъмин шудаем. мо намудҳои ҳалқа, ангуштаринг, дастпонаҳо, қошҳо, медалҳо ҳама чӣ месозем. корхонаи заргарии зари суғд ба пуррагӣ бо ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда маҳсулоти ивазкунандаи воридотро ба бозорҳои мамлакат пешниҳод менамояд. инчунин коргарон мақсад доранд ки маҳсулоти заргарии истеҳсол намудаи корхона ва маҳсулоти аз сангҳои ороишӣ омодагаштаи зари суғдро дар навбати аввал ба кишварҳои ҳамсоя содирот кунанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз мағозаи корхонаи мазкур дидан намуда бо маҳсулоти ниҳоии он шинос шуданд. дар ин ҷо асосан навъҳои гуногуни маҳсулоти заргарӣ ба монанди гарданбандҳои гуногун, чалаву гӯшворҳои занин ва дигар ороишоти занона ки аз металлҳои қиматбаҳо дар ҳамин корхона омода мегардад ба намоиш гузошта шуданд. маҳсулоти ниҳоии зари суғд дар баробари сифати аъло доштан ҳамчунин бо шакл ва тарҳи замонавӣ омода шуда инчунин имконият аст ки фармоиши мизоҷон низ барои тайёр кардани маҳсулоти заргарӣ қабул гардад. чунин номгӯи маҳсулот дар бозорҳои мамлакат воридотӣ буда ба фаъолият оғоз намудани корхонаи заргарии зари суғд воридоти онро ба кишвар то андозаи коҳиш хоҳад дод. корхона дар доираи амалишавии аввалин тадбирҳои солҳои рушди саноат дар Тоҷикистон ба истифода дода шуда дар нақша аст ки дар шафати он аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон корхонаи дузандагӣ ба истифода дода шавад. корҳои ободонӣ ва сабзухӯрамгардонӣ дар саҳни иншоот ва гирду атрофи он бо санъати баланд анҷом дода шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид масъулинро вазифадор намуданд ки бо дар назардошти талаботи бозори дохилӣ ва хориҷии истеҳсолотро ба роҳ монда ба сифати маҳсулоти ниҳоӣ ва рақобатпазир будани он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд.
дар ҳамин ҷо ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон лоиҳаи навсозии корхонаҳои фулузоти нодири тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. иброз гардид ки то соли 2026 навсозӣ дар тамоми корхонаҳои саноатии ҷамъияти мазкур дар назар дошта шудааст. бояд гуфт ки фулузоти нодири тоҷикистон дар тавозуни худ 7 корхонаи истеҳсолӣ дорад ва аллакай корхонаи хуҷандзил барои муҷаҳҳазсозии нақлиёти суҳавӣ ба кор шурӯъ намуд. зимни муаррифӣ иттилоъ дода шуд ки корхона айни замон метавонад нақлиёти ёрии таъҷилӣ, нақлиёти махсус барои кормардони милитсия, нақлиёти обкашонӣ ва коммуналиро дар заминаи мошинҳои гуногун навсозӣ намуда, мутобиқ ба талаботи ҷорӣ ба сохторҳои дахлдор пешниҳод намояд. қисмҳои иловагӣ ки дар нақлиёти суҳавӣ насб мегардад истеҳсоли худи корхонаи хуҷандзил мебошад. соли ҷорӣ бояд дар корхонаи гидрометаллургия бо гузарондани корҳои навсозии истеҳсоли қисмҳои эҳтиётӣ барои таҷҳизоти кӯҳкорӣ ва мелиоратсия роҳандозӣ карда шуда, дар корхонаи хуҷандзил қисмати рехтагарӣ пурра таъмиру муҷаҳҳаз карда мешавад. ҳадаф аст ки бо баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ минбаъд ҳам ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ афзоиш дода мешавад ва ҳам шумораи ҷойҳои кории доимӣ зиёдтар мегардад. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро вазифадор намуданд ки нақшаи пешбинигаридаро саривақт ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ иҷро намуда дар рушди саноати кишвар ҳиссагузорӣ намоянд. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди фулузот ва истеҳсоли профилу қубурҳои оҳанини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофарро мавриди истифода қарор доданд. тафсилот дар гузориши навбатии мо. 8 феврал дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди фулузот ва истеҳсоли профилу қубурҳои оҳанини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофарро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи коркарди фулузот ва истеҳсоли профилу қубурҳои оҳанин бо мақсади тақвияти раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ дар доираи эълон гардидани 2022-2026 солҳои рушди саноат таъсис дода шудааст. ҳадаф аз бунёди корхонаи нави саноатӣ истифодаи босамари имкониятҳои худӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва истеҳсоли маҳсулоти баландсифати ватанӣ мебошад. корхонаи нави истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Амирҷон Самадов дар кӯчаи саноатчиёни шаҳри Бӯстон дар масоҳати 2 гектар бунёд карда шудааст. бинои истеҳсолии корхона бар ҳаво буда 4300 метри мураббаъро дар бар мегирад. бо таъсиси ин корхона дар шаҳри Бӯстон 20 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. дастгоҳу таҷҳизоти корхона истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон буда, онро мутахассисони ҷавони тоҷик васлу насб намуда идора менамоянд. маҳсулоти хом ба корхона аз Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Қазоқистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин дастрас гардида, раванди коркарди металл тавассути 3 хати муосири технологӣ ба роҳ монда шудааст. дар корхонаи навбунёд асосан 28 номгӯи маҳсулот аз ҷумла профил ва қубурҳои оҳанин бо шаклу андозаҳои гуногун мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ истеҳсол мегардад. мо оилаи Самадовҳо дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасмим гирифтем ки дар солҳои рушди саноат корхонаи коркарди металл ва истеҳсоли профил ва қубурҳои оҳанинро сохта ба истифода диҳем. боиси хушнудист ки имрӯз бо иштироки ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи мо ифтитоҳ гардид. айни замон 2 хатти технологӣ ба коркард ва истеҳсоли профил ва қубурҳои оҳанин шурӯъ карда 20 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. оянда нақша дорем ки
боз иқтидори истеҳсоли корхонаро зиёд карда тавлидоти масолиҳи баландсифати сохтмониро афзоиш диҳем. миннатдории хешро ба пешвои миллат мерасонем ки мо соҳибкорони ватаниро ҳамеша дастгирӣ менамоянд ва барои рушду фаъолияти корхонаҳои мо шароит фароҳам меоваранд. бояд гуфт ки профилҳои оҳанин аз 2 ба 2 то 10 ба 10 сантиметр бо дарозии 6 метр ва қубурҳои оҳанин бошад бо қутурҳои аз 15 то 150 ва бо дарозии 11 метру 75 сантиметр истеҳсол карда мешаванд ки истифодаи онҳо барои солҳои тӯлонӣ пешбинӣ гардидааст. зимни шиносоӣ бо рафти истеҳсолот дар корхонаи нави саноатӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулонро барои истеҳсоли босифати профил ва қубурҳои оҳанин ки ҳамчун масъулаи сохтмонӣ дар мамлакат талабот ба он зиёд аст вазифадор карданд. иттилоъ дода шуд ки дар корхона дар як шабонарӯз то 10 тонна металл коркард шуда аз он профилу қубурҳои оҳанини дорои сифати баланд истеҳсол мегардад. масъулони корхонаи нави саноатӣ нақша доранд ки бо истифодаи самаранок аз имкониятҳои мавҷуда истеҳсоли профил ва қубурҳои оҳанинро бештар намуда талаботи бозори дохилиро бо маҳсулоти ивазкунандаи воридот таъмин намоянд. зеро ин навъи масъулаи сохтмонӣ аксаран аз кишварҳои хориҷӣ бо нархи гарон ва масрафи зиёд дастрас карда мешавад. акнун профил ва қубурҳои оҳанин дар ин корхонаи навбунёд бо шакл ва андозаҳои гуногун ҳам бо фармоиши мизоҷон ва ҳам бо дар назардошти талаботи бозорҳои мамлакат истеҳсол карда мешавад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки чунин корхона ба мо ташкил намуданд. мо соҳиби ҷои кор шудем. дар ин корхона мо қубуру профилҳо истеҳсол менамоем. профилҳои қубурҳои мо сифати баланд дошта хатҳои истеҳсолиро мо худомон назорат мекунем. қисми онҳо ба таври автоматик кор мекунанд. дар ҷараёни истеҳсолӣ кафшегарӣ ҳам истифода бурда мешавад. нияти мо ҳамин аст ки талаботи бозорҳои ҷумҳуриро бо маҳсулотҳои худ таъмин намоем. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари бунёд ва ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ масъулони соҳаро зарур аст ки ба масъалаи омода намудани мутахассисони идоракунандаи кори истеҳсолот ва технологияи муосир таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. дар саҳни корхонаи навтаъсис намоиши маҳсулоти истеҳсолшуда ташкил гардид ки аз он пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дидан намуданд. дар намоиш маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи коркарди фулозот ва истеҳсоли профилу қубурҳои оҳанини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофар муаррифӣ карда шуд. иттилоъ дода шуд ки соли 2021 бо дар назардошти аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди иқтисоди миллӣ дар шаҳри Бустон 4 корхонаи нави истеҳсолӣ бо ҷалби сармояи мустақим таъсис ва ба фаъолият оғоз карданд ки натиҷаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба бахши хусусӣ буда дар тақвияти тадбирҳои саноатикунонӣ бо суръати кишвар афзудани ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ ва боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи некуаҳолии мардум заминаҳои устувору воқеӣ гузоштанд. бо мақсади боз ҳам бештар шудани нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ ва рушди босуботи фаъолияти корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. боздиди кории пешвои миллат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома ёфт. дар ин ноҳия президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷирпластро ифтитоҳ карданд. корхонаи нави саноатӣ дар доираи солҳои рушди саноат дар маркази шаҳраки Ғафуров аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёд гардидааст. 8 феврал дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷирпластро ифтитоҳ карданд. корхонаи нави саноатӣ дар доираи солҳои рушди саноат дар маркази шаҳраки Ғафуров аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҷамшед Мирхолиқов бунёд гардидааст. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷирпласт ки дар раванди татбиқи амалишавии ҳадафи 4 миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар бунёд шудааст, 25 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. бо дар назардошти талаботи аҳолӣ ва ширкату корхонаҳо дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷирпласт истеҳсоли зарфҳои полиэтиленӣ аз 100 литр то 5 тонна ба роҳ монда шудааст. ба таъкиди мутахассисон ин зарфҳои полиэтиленӣ аз лиҳози намуд ва сифат ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ буда рақобатпазирии он кафолат дода мешавад.
иқтидори истеҳсолии корхона дар як моҳ ба 400 адад зарфи гуногун ҳаҷми босифат баробар аст. дар корхона беш аз 30 намуд зарфи полиэтилении ҳаҷму андозаҳои гуногун истеҳсол шуда дар як моҳ аз 8 то 10 тонна ашёи хом коркард карда мешавад. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Тоҷирпласт яке аз аввалин корхонаҳои саноатӣ ба шумор менавад, ки тибқи нақшу барномаҳои солҳои рушди саноат бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. Корхонаи мо бо истифодаи технологияҳои инноватсионӣ барои истеҳсоли зарфҳои полиэтилении ғунҷоишшон аз 100 то 5000 литр нигаронида шудааст. таҷҳизотҳои коргоҳи мо асосан аз давлати Туркия ва зарфҳои он бошад аз давлати Эрон харидорӣ шудаанд. айни ҳол дар коргоҳ шароити корӣ барои 25 нафар муҳайё гардида коргарон бо маоши хуб таъмин мебошанд. хатти технологии коргоҳи мо асосан бо гази моеъ ба роҳ монда шудааст. алҳол ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии мо дар як моҳ зиёда аз 400 зарфҳои гуногун ҳаҷмро дар бар мегирад ва коргоҳ имконият дорад бо пайдо шудани харидор ҳам дар бозори дохила ва ҳам бозори беруна ҳаҷми истеҳсолотро дучанду сечанд гардонад. ба роҳбари давлат, пешвои муаззими миллат, мо соҳибкорон барои дастгирии ҳамешагӣ ба сектори хусусӣ яъне соҳаи саноат миннатдории хешро баён менамоем. хатҳои муосири технологии корхона ки қисме аз он тавассути гази моеъ фаъолият мекунад, аз ҷумҳурии Туркия ва ҷумҳурии исломии Эрон дастрас ва васлу насб гардидааст. ашёи хом бошад асосан аз ҷумҳурии Узбекистон, Федератсияи Русия ва ҷумҳурии исломии Эрон ба корхона дастрас мегардад. зарфҳои полиэтиленӣ маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба шумор мераванд ва солҳои охир талабот ба он бештар гардидааст. умуман ду намуди истеҳсоли зарфҳои полиэтиленӣ ҳастанд. як намудашон бо роҳи ротомолдинг, дуюмаш бо роҳи дамкунӣ истеҳсол карда мешавад. раванди истеҳсолот аз се қисм иборат буда, дар қисми аввал он ашёи хоме ки вориди корхона мешавад дар цехи осиё онро майда мекунанд. баъд аз оне ки ашёҳои полиэтиленӣ майда карда осиё шуданд, онро ба цехи истеҳсоли зарфҳо дохили қолиб андохта дар ҳарорати 200-240 градус онро омода мекунанд. як цикли истеҳсолоти як зарф тақрибан 60-80 дақиқаро дар бар мегирад. зарфҳои полиэтиленӣ бо роҳи ротомолдинг имконият медиҳад ки зарфҳои пластикии калонҳаҷмро истеҳсол кунем. яъне аз 100 литр то 5000 литрро имрӯз корхонаи мо имконияти истеҳсол кардан доранд. ҳудуди иншооти навбунёд 3600 метри мураббаъро дар бар мегирад. дар ҳудуди корхона иншооти ёрирасон аз қабили дафтари кории маъмурият, ошхона ва анбор барои нигаҳдории маҳсулоти хом ва тайёр бунёд карда шудааст. дар баробари истеҳсоли зарфҳои гуногун ҳаҷм дар корхона, истеҳсоли канорадеворҳо аз маҳсулоти полиэтилен бо андозаи 80 сантиметр баландӣ ва 1 метру 20 сантиметр дарозӣ ба роҳ монда шудааст. бо афзудани талабот ба маҳсулоти корхона, иқтидори истеҳсолӣ боло бардошта шуда, шумораи кормандон низ зиёд карда мешавад. аснои шиносоӣ бо ҷараёни истеҳсолот дар корхонаи навбунёд, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми созандаи соҳибкор баҳои баланд дода, таъсиси корхонаи саноатиро дар самти истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот пешбинӣ шуда намуна арзёбӣ карданд. коргарону мутахассисон вазифадор гардиданд ки зарфҳои полиэтилении босифату рақобатпазир истеҳсол намуда, талаботи бозорҳои дохили ҷумҳуриро бо ин навъи маҳсулоти ватанӣ бо нархҳои дастрас таъмин намоянд. дар бозори ватании мо аз давлатҳои хориҷа зарфҳои полиэтиленӣ ворид мегарданд. аз давлатҳои хориҷа асосан зарфҳои полиэтилении бо роҳи дамкунӣ истеҳсол шуда ворид мегарданд ки на он қадар мисли ин зарфҳое ки мо истеҳсол мекунем бартарӣ зиёд дорад. дар баробари оне ки дар зарфҳои мо оби нӯшокӣ нигоҳ дошта мешаванд, боз дар ин зарфҳо метавонем чизҳои зироатӣ, маводҳои созишворию химикатӣ ҳам нигоҳ дошта шаванд. умуман истеҳсоли зарфҳои полиэтиленӣ партовҳои истеҳсолӣ надоранд. боқимондаи онро мо барои истеҳсоли сарпӯшҳои зарфҳои полиэтиленӣ истифода мебарем. дар саҳни корхонаи навтаъсис намоиши маҳсулоти истеҳсолшуда ташкил гардид ки аз он пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дидан намуданд.
сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулонро барои тақвияти ҷараёни истеҳсолот ва истифодаи оқилонаи иқтидорҳои мавҷуда роҳнамоӣ карданд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар маҷмӯъ 123 корхонаи саноатӣ амал мекунад. соли 2021 дар раванди бо суръати бунёди корхонаҳои саноатӣ 13 корхонаи нав таъсис ва ба фаъолият оғоз карданд. мувофиқи маълумоти оморӣ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар соли сипаришуда 3 миллиарду 424 миллион сомониро ташкил дода, ин нишон дод ба беҳтар гардидани сифати зиндагии мардум мусоидат намуд. дар асоси нақшаи чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди саноат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бунёди боз 20 корхонаи нави саноатӣ бо таъиноти гуногун дар назар дошта шудааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ҳамчунин корхонаи мебелбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Суғдро мавриди истифода қарор доданд. Дар корхона намудҳои гуногуни мебел аз ҷумла мизу курсӣ, роҳаткурсӣ, рахти хоб ва ҷевон истеҳсол карда мешавад. 8 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд корхонаи мебелбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Суғдро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи нави саноатӣ дар доираи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва солҳои рушди саноат солҳои 2022-2026 аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фурқат Дадабоев бо харҷи 1.5 миллион сомонӣ бунёд ва бо технологияи муосир муҷаҳҳаз карда шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи нави истеҳсолӣ 30 нафар аз ҷумла бонувони маҳаллӣ бо шароити хуби корӣ ва маоши баланд таъмин гардиданд. масоҳати умумии иншооти нави саноатӣ 1.5 гектарро дар бар гирифта биноҳои истеҳсолӣ ва амборҳои маҳсулоти хому тайёри он дар майдони 1100 метри мураббаъ қомат афрохтааст. дар корхона намудҳои гуногуни мебел аз ҷумла мизу курсӣ, роҳаткурсӣ, рахти хоб ва ҷевон бо сифати баланд истеҳсол карда мешавад. дастгоҳу таҷҳизоти васл гардида дар корхонаи мазкур аз давлатҳои Чин ва Туркия ворид гардида онро мутахассисони маҳаллӣ идора мекунанд. вазифаи асосии ин дастгоҳ аз он иборат аст ки дар раванди истеҳсоли мебел нақши муҳимро мебозад. нозикиҳои ин дастгоҳро ба пуррагӣ аз мутахассисони соҳа аз бар намудем. дар оянда кӯшиш мекунем ки дар раванди истеҳсоли маҳсулоти бо сифати ватанӣ ивазкунандаи воридот саҳми худро гузорем. ашёи хом барои истеҳсоли мебел аз ҷумла ДСП, МДФ, ЛДСП ва фарнитура аз Федератсияи Русия ва Туркия дастрас гардида дар асоси фармоиш ва завқу салиқаи мизоҷон бо шаклу андоза ва дизайни муосир маҳсулоти бо сифати ватании ивазкунандаи воридот омода карда мешавад. корхона имкон дорад ки бо истифода аз муосиртарин дастгоҳҳо дар раванди истеҳсоли мебел дар як моҳ 1000 метри мураббаъ ЛДСП ва МДФ-ро коркар намояд. истеҳсолоти корхона дар марҳилаи аввал барои таъмини бозори дохилӣ равона гардида масъулон дар асоси дастуру маслиҳатҳои сарвари давлат иқдом гирифтанд ки бо боло бардоштани иқтидори истеҳсолии содироти маҳсулоти ватаниро ба кишварҳои ҳамсоя ҳам ба роҳ монанд. бо дар назардошти ҳидояту роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти корхонаи нави саноатӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров азм доранд ки дар фурсатҳои наздик истеҳсоли маҳсулот барои омода кардани мебел аз ҷумла ДСП ва МДФ-ро дар худи корхона ба роҳ монанд то ин ки имкониятҳои мавҷуда дар ин самт бо самар истифода гарданд. корхонаи истеҳсолии мебелро мо соҳибкорони ватанӣ дар доираи дастгириҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта ба истифода додем. истеҳсолоти корхонаи мо дар марҳилаи аввал асосан барои таъмини бозори дохилӣ равона гардидааст. дар оянда нақша дорем ки дар асоси дастуру маслиҳатҳои имрӯзаи пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтидори истеҳсолиро боло бардошта баробари бештар кардани ҷойҳои корӣ содироти маҳсулотҳои хушсифатро ватаниро ба кишварҳои ҳамсоя низ ба роҳ дарорем ва дар боло бардоштани иқтидори содироти мамлакат саҳми худро гузорем. тарҳ ва дизайни мебелҳои истеҳсолии корхонаи муосири саноатӣ аз ҷониби мутахассисони ватанӣ пешниҳод гардида асосан бо фармоиши сокинон маҳсулоти ивазкунандаи воридот
آماده کرده می شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پس از شناسایی با روند استیصال مبل در کارگاه استیصالی از گوشه نمایش محصولات تیار کارخانه دیدن نمودند. در نمایش تمام نمود مبل های استیصالی کارخانه معاصر صنعتی به طور وسیع معرفی گردید. اطلاع داده شد که ستاره سرخ دومین کارخانه مبل براری در ناحیه باباجان غفورов بوده. در اساس نقشه سالهای رشد صنعت در دوام 5 سال آینده در ناحیه 20 کارخانه نوی صنعتی از جمله در این سمت بنیاد کرده می شود. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اقدام صاحبکار وطنی را جهت سهمگذاری در راه رسیدن به هدفهای سالهای رشد صنعت، تامین صنعتی کنونی با سرعت کشور و دستگیری سیاست اجتماعی حکومت مملکت نمونه ارزیابی کرده مسئولان را برای استفاده پوره از امکانات و اقتدارهای موجوده در این سمت و فراهمسازی باز هم شرایط مساعد برای عملی سازی اقدامهای سازنده شرکت و کارخانه‌های بخش خصوصی موظف نمودند. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи бобоҷон ғафуров ҳамчунин ба мавзеи сомғор ташриф оварда дар ин мавзеъ хати оби полизии корхонаи давлатии кишоварзии палоси агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғдро ба истифода доданд. 8 فوریه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه باباجان غفورov همچنین به موضع سامغار تشریف آورده نخست خط آب پالیزی کارخانه دولتی کشاورزی پلاس اگنتی تامینات اموال مخصوص نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد را به استفاده دادند. خط آب پالیزی با نصب دو محرک نو با اقتدار 1500 کیلوولت و گردش 750 از مسافه 20 کیلومتر از کانال یکم سامغار به این موضع آورده شد. اقدام آبیاری زمین‌های موضع سامغار با مقصد استفاده پرثمر و مقصدناک زمین‌ها عملی گردیده. این روند برای به گردش درآوردن قطعه‌های نو، پیشگیری از شورشوی زمین‌ها برقرار و بنیاد باغ و تاکزارهای اینتنسیوی و سوپر اینتنسیوی مساعدت فعال خواهد کرد. بهر تامین اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان در حدود ناحیه برای آبیاری نمودن خواجگی‌های دهقانی برای موسم سال 2022 4 عدد محرک برقی خریداری کرده شده. از جمله 2 عددی آن در پایگاه آبکشی سامغار نصب و وصل کرده شده است که برای تامین نمودن خواجگی‌های دهقانی در موسم سال 2022 در منطقه سامغار می باشد. آبیاری نمودن زمین‌های کشاورزی برای تامین شدن امنیت آذوقه‌واری کشور یکی از هدف‌های عمده باشد مساعدتی خیلی خوب دارد. سپس در همین جا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با نقشه جاگیرشوی تاکزارهای دهات ددبای خالمتوف و اسماعیل ناحیه باباجان غفورov شناس شده در کارخانه دولتی کشاورزی پلاس اگنتی تامینات اموال مخصوص نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد با شناندن نهال تاک به بنیاد 50 گکتار تاکزار نو آغاز بخشیدند. با آغاز بنیاد تاکزار نو 50 ساکن محلی با جای کار دائمی تامین گردیده در جریان کارهای موسمی در صحرا علاوه 150 نفر دیگر جلب کرده می شوند. اطلاع داده شد که در جماعت‌های ددبای خالمتوف و اسماعیل ناحیه باباجان غفورov 2800 گکتار تاکزار موجود بود. سال روان در اساس نقشه 200 گکتار آن برقرار کرده می شود. انگور پروران دو دهات که اکثریت تاکزار ناحیه باباجان غفورov را در اختیار دارند تنها سال 2021 زیاده از 15000 تن حاصل جمع‌آوری و پیشنهاد بازار استعمالی نمودند. بنیاد تاکزار نو در موضع سامغار در زمینه باغ‌های کهنه که سالهای 1978-1979 تشکیل گردیده بود با دستور سپارش‌های به واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب کارخانه دولتی کشاورزی اگنتی تامینات اموال مخصوص نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مرحله به مرحله انجام داده می شود. سال روان در مرحله اول بنیاد باغ در این موضع با استفاده از 4 نوع نهال انگور صادراتی از جمله حسینی، سفید و سیاه، شاهانه و غلبه 10 گکتار تاکزار نو در اساس توسعه متخصصان عملی کرده می شود. نیالها برای بنیاد تاکزار از خواجگیداران پیشقدم شهر ترسونزاده و ناحیه شهر نو که با اقلیم این موضع خیلی موافق و تاباور می باشند
دسترس گردیده است. در شرایط فعلی جامعه جهانی توجه به رشد ساحه کشاورزی و در این زمینه وسیع نمودن مساحت باغ‌های سرحاصل امکان می‌دهد که ساکنان مملکت پورا با محصولات خودی تامین و اقتدار صادراتی کشور بلند برداشته شود. بنیاد تاکزار نو در موضع سامغار محض در دایره همین هدفها عملی شده در سمت تطبیق برنامه‌های ساحوی دولتی، تأسیس جایهای نوی کاری و مهمتر از همه نائل شدن به تامین امنیت عضوقواری مساعدت می‌کند. در اساس توصیه متخصصان بنیاد تاکزار با شناندن فاصله بین نهال‌ها 6 متر انجام داده می‌شود. همین طریق در یک هکتار 277 نهال تاک شنانیده می شود که این تدبیر برای گرفتن حاصل خوب و فراوان زمینه اساسی می گذارد. در ناحیه زیاده از 3000 هکتار تاکگذارهای کوینه باشد. اگر ما از این مرحله تاک‌هایی که فرسوده شدند کوینه شدند ما مرحله به مرحله و موافق برنامه تصدیق گردیده همه ساله ما برقرار کرده ایستادیم. 50 هکتاری که بنا حاضر در کارخانه پلاس برقرار کرده ایستادیم، این مساعدت میکند که برای هم با کار تامین نمودنی اهالی می باشد و برای پورا تامین نمودنی جزء تامهای قوای مسلح با محصولات خودی مساعدت می نماید. یادآور میشیم که کارخانه دولتی کشاورزی پلاس اگنتی تامینات اموال مخصوص در ولایت سوخت سال 2009 تأسیس یافته. در آن در مجموع 115 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب تامین می باشند. سمت اساسی فعالیت کارخانه به تامین جزء تامهای قواهای مسلح مملکت در حدود ولایت با محصولات گوناگون کشاورزی روانه گردیده است. مساحت زمین‌های کارخانه بیش از 1486 هکتار را تشکیل داده، 910 هکتار آن را زمین‌های کشاورزی و 526 هکتار را زمین‌های کارم در بر می‌گیرد. در زمین‌های کارخانه بنیاد باغ و کشت و پرورش غله و زراعت گوناگون بر راه مانده شده، با پرورش چاروا هم توجه زیاد داده می‌شود. مسئولان کارخانه هم مسئله در اساس دستور و راهنمایی‌های پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان در سمت تامین جزء تام‌های قواهای مسلح کشور با استحصالات خودی میدان باغ‌ها و کشت و پرورش زراعت گوناگون کشاورزی را افزایش داده در این سمت به دستاوردهای نظررس نائل می‌گردند. فعلا تنها میدان تاکزار کارخانه 120 و 112 هکتار را در بر می‌گیرد و در دایره برنامه‌های دولتی مرحله به مرحله با تاک‌های نوهای بلندصفت برقرار کرده می‌شوند. پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان ضمن صحبت با مسئولان اگنتی تامینات اموال مخصوص نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با در نظر داشت وضع کنونی جهان معاصر از جمله نارسایی مواد غذایی در برخی از کشورهای دنیا جهت استفاده مقصدناک با مورد زمین‌های در اختیار داشته و با این راه افزایش دادن حجم سالانه استحصال محصولات با صفت وطنی به رهبریت کارخانه دستور و سپارش‌های مشخص دادند. امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری بلاروس در جمهوری تاجیکستان ویکتور الکساندرویچ دینیسенکو را با خواهش او به حضور پذیرفتند. محترم رستم امامعلی در آغاز صحبت ویکتور الکساندرویچ دینیسенکو را به مناسبت سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری بلاروس در جمهوری تاجیکستان تعیین گردیدنش صمیمانه تبریک گفتند. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از وضع مناسبت‌های متقابلا سودمند بین تاجیکستان و بلاروس با توجه به رابطه‌های قوی سیاسی، اقتصادی، علمی و تکنیکی و فرهنگی که از ملاقات‌های منتظم سطح عالی رهبران دو دولت منشأ می‌گیرند اظهار قناعتمندی کردند. اثنای ملاقات جانب‌ها مسئله‌های مبرم رشد رابطه‌های بین پارلمانتی تاجیکستان و بلاروس را در صیغه دو جانبه اینچنین در دایره سازمان‌های بین منطقوی و بین المللی بررسی نمودند. در برابر این ضرورت محاکمه وضع و دورنمای همکاری بسیار جانبه بین مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و شورای جمهوری مجلس ملی جمهوری بلاروس اینچنین در دایره معیارهای حقوقی و قانونگذاری تقویت دادن نتیجه‌های نظررسی به دست آورده شاخه‌های حاکمیت اجرایی دو کشور تاکید کرده شد. امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همچنین فرمانده نوتعیین پایگاه نظامی 201 فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان یوگنی گنادویچ کاویلین را با خواهش او به حضور پذیرفتند. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در آغاز صحبت
кавилинро ба муносибати фармондеҳи пойгоҳи низомии 201 Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданаш самимона табрик гуфтанд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои марбут ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва пойгоҳи низомии 201 Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардид. ҷонибҳо бештар ба мавзӯъҳои такмили робитаҳо дар доираи муносибатҳои шарикии стратегии миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дахл карданд. таъкид гардид ки таи 30 соли барқарории муносибатҳои дипломатӣ миёни ду кишвар ҳамкориҳо сатҳу уфуқҳои навро касб карданд. қисми бештари мулоқот ба масъалаи ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд миёни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо субъектҳои Федератсияи Россия дар соҳаҳои гуногун бахшида шуд. дар мулоқот сафири фавқулода ва мухтори Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Игор Лякин Фролов иштирок доштанд. мулоқот ба таври созанда ва дар фазои якдигарфаҳмии комил сурат гирифт. мавзӯи дигар имрӯз дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат рӯзи дарҳои боз баргузор шуд. дар чорабинии хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҷавонони фаъоли синни даъватӣ иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ба ифтихори истиқбол аз солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола 23 феврал таҷлил мегардад, бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш як қатор чорабиниҳои оммавӣ варзишӣ баргузор гардида истодааст. таҷлили рӯзи дарҳои кушод ки бо иштироки намояндагони кумита ва хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, инчунин ҷавонони синни даъватӣ дар қисми ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд, идомаи чунин чорабиниҳо маънӣ дод гардид. дар қисмати назаравии ҳамоиши ҷавонон ҳозирин доир ба нақши артиши миллӣ дар собот ва пойдории кишвар ибрози сухан карда таъкид доштанд ки бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат имрӯзҳо дар ҳама қисмҳои низомӣ шароити будубош ва хизмат беҳтар гардида, низомиён бо тамоми лавозимоти зарурӣ дастрасӣ доранд. ҳамчунин солтусол баланд гардидани таъминоти ҳарбиён бо хонаҳои истиқоматӣ, заминҳои назди ҳавлигӣ ва амсоли инҳо шаҳодати дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ҳамин росто ба як қатор афсарону сарбозони фаъоли қисми ҳарбӣ тӯҳфаву сипосномаҳои дастандаркорон тақдим карда шуд. ҳадаф аз таҷлили ин чорабинӣ боз ҳам баланд бардоштани тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон ва пеш аз ҳама сазовор таҷлил намудани ҷашни рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ мебошад. имрӯз дар доираи баргузории чорабиниҳои ҳарбӣ ватандӯстӣ ҳамзамон мулоқоту вохӯрӣ, табрикоту таманниёт ва маҷмӯи чорабиниҳои хусусияти варзишӣ дошта аз рӯи намуди шашка, шоҳмӯ, дастхобонӣ, банкашӣ ва ба ин монанд дигар намуди чорабиниҳо мунтазам ташкил ва баргузор карда мешавад. дар қисмати дуюми чорабинӣ хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ аз шароити будубоши сарбозон ва раванди таълим дар ин қисми ҳарбӣ дидан карданд. қобилу аз зикри хос аст ки дар қисми ҳарбӣ тамоми шароитҳо барои омӯзишу хизмат ва машқу тамрин дар сатҳи баланд фароҳам оварда шудааст. ҳамин гуна ҳамоишҳои идона дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бахшида ба рӯзи артиши миллӣ идома дорад. бонки байналмилалии Тоҷикистон намояндагии худро дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ифтитоҳ намуд. тибқи иттилои хабарнигорони мо, бо ифтитоҳи филиали ин бонк дар маркази маъмурии вилоят боз даҳҳо нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. дар доираи татбиқи ҳадафу барномаҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди соҳаи бонкдорӣ ва пешниҳоди хизматрасониҳои хубу саривақтӣ ба сокинони кишвар, фаъолияти филиали ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Бонки Байналмилалии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар дар бинои наву замонавӣ ба роҳ монда шуд. масъулин аз шароити корӣ ва хизматрасонии филиали Бонки Байналмилалии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар шиносоӣ пайдо карда, зимни суҳбат бо кормандон таъкид намуданд ки бо истифода аз чунин шароитҳои мусоиди корӣ ба сокинон бо сифати баланди касбӣ хизматрасонӣ намоянд. дар филиали мазкур тамоми хизматрасони бонкие ки ҳастанд бозам фарохтар, бозам кушодтар пешниҳод карда мешавад. ва мизоҷон ҳозир яке аз самтҳои стратегие ки мисол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гирифта шудааст, ин зиёд кардани додугирифти ғайринақдӣ. дар филиали мо ҳам пешниҳоди кортҳо ройгон ба роҳ монда шудааст ки қарзои кишоварзӣ бо фоизҳои беҳад паст, қарзо ба омӯзгорон ва табибон, қарзо бо гарави тилло, яъне беҳад қарзои баррасишаванда ва пешниҳодшаванда ки бо фоизҳои нисбатан паст аз 10% оғоз карда мешавад ин фоиз нокиёш.
قابل ذکر است که رشد همه ساحه‌های خواجگی خلق بخصوص ساحه کشاورزی، فعالیت بخش‌های صاحبکاری و خصوصی و در مجموع گردش سودای خارجی از فعالیت بانک‌ها و نظام درست آن وابستگی زیچ دارد. به اندیشه متخصصان با نظرداشت طلبات جامعه بخصوص احتیاجات ساحه‌های صنعت و کشاورزی که بیشتر ساکنان ولایت ختلان در همین بخش‌ها کار و فعالیت می‌نمایند، تأسیس و به فعالیت پرداختن فیلیال و مرکزهای خدمت‌رسانی بانکی در همه گوشه و کنار ولایت تقاضای زمان است. طور اطلاع داده شد در فیلیال بانک بین المللی تاجیکستان در شهر باختر همه گونه خدمت‌رسانی‌های بانکی به مانند انتقال مبلغ‌ها، قبول پس‌اندازها، کارت‌های پرداختی، گشودن صورت حساب، پیشنهاد قرض‌ها، عوض نمودن پول‌های فرسوده شده، عملیات‌های حساب برابرکنی و قبول مبلغ برای اندازها به راه مانده شده. در آن 15 نفر بخصوص متخصصان جوان با جای کار تامین گردیدند. بانک تصمیم گرفته است که اکثر کادرهای کار جلب شونده این بانوان باشند. کارمندان بالایقت پیشنهاد کرده می شود. یکی از وظیفه‌های اولین درجه که در نزد این کارمندان هستند این یک به صفتی بلند خدمت رسانی، یعنی که با معامله خوب، با فهماندهی تمام جبهه‌هایی که به مزاج لازم است همین پیش بینی کرده شده است. ما امروز بسیار خرسند هستیم که در شرایط خوب و موثر کار و فعالیت می‌نماییم. کار هر روزه ما که بی‌واسطه با مردم است، کوشش می‌نماییم که اولاً با یک رفتار خوب و نمونه‌ای به مزاجان خود خدمت‌رسانی‌های بانکی را پیشنهاد نماییم. در بانک ما تمام نمود خدمت‌رسانی‌ها پیشنهاد کرده می‌شود. ذکر گردید که فیلیال بانک بین المللی تاجیکستان در شهر باختر دارای دستگاه چاپ کارت‌های پلاستیکی میباشد و در آن دسترسی و استفاده تمام خدمت‌رسانی‌ها توسط کارت‌ها رایگان میباشد. با اطلاع مسئولین عین زمان در شهر و نواحی ولایت ختلان 2 فیلیال و 5 مرکزهای خدمت‌رسانی بانکی جمعیت سهامی پوشیده بانک بین المللی تاجیکستان فعالیت داشته. من بعد نیز با نظرداشت طلبات در دیگر منطقه‌ها نیز مرکزهای خدمت‌رسانی و فیلیال‌های خود را تأسیس خواهد داد. زیرا در شرایط فعلی رشد و پیشرفت اقتصاد ملی فعالیت با نظام و ثمره بخش بانکداری موقع مهم دارد. در نشست خبری سود عالی اقتصادی جمهوری تاجیکستان گفته شد که سودهای اقتصادی جهت اجرای مقررات کنستیتوسیا، قانون کنستیتوسیونی درباره سودهای جمهوری تاجیکستان و دستور و هدایت‌هایی که از پیام پرزیدنت کشور به مجلس عالی برمی‌آیند فعالیت خود را راه‌اندازی کرده بهر اجرای رسالت کنستیتوسیونی به عمل گردیده عدالت سودی با حیث مسئولیت سال 2021 را جنببست نمودند. در سال 2021 رعایت طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصان واقعی و حقوقی تحت نظارت قطعی قرار داشته به دستگاه سودهای اقتصادی از 580 مراجعت وارد گردیده 74 تاش به عمل و رفتار سودیه‌ها دخل داشته نسبت به عمل 4 سودیه تدبیرجویی شده است. در این دوره 20 جنبستی عملیه سودی بررسی پرونده ها گذرانیده شده برای برطرف نمودن سبب و عامل های حقوق ویرانکنی ها، پیشگیری و اصلاح کمبودی ها با مقامات دخلدار 16 پیشنهاد ارسال گردیده است. در موسم آبیاری سال 2021 توسط پایگاه‌های آبکشی و چاه‌های عمودی در شهر و ناحیه‌های جمهوری با استفاده 8.9 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق در یک شبانه روز تا 424 عدد دستگاه آبکشی و 67 چاه عمودی کار کرده کشاورزان را با آب آبیاری تامین نمودند. این نقطه را امروز ضمن نشست مطبوعاتی رئیس اگنتی بهداشت زمین و آبیاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان خالمراد رحمان با دایره وسیع خبرنگاران وسایل اخباری عامه بیان نمود. ضمن نشست مذکور اطلاع داده شد که در این دوره اداره‌های بهداشت زمین و آبیاری شهر و ناحیه‌ها با 61050 استفاده برنده آب شرطنامه داد و گرفت آب را به امضا رسانیده با آنها در حجم بیشتر از 4 میلیارد متر مکعب خدمت آبرسانی نمودند. طبق اطلاع مسئولین در این دوره از جانب اداره‌های زیرتابع اگنتی در دایره برنامه دولتی بهتر نمودن وضع ملیاراتیوی زمین‌های آبیاری شونده کشاورزی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2019-2023 با مبلغ 9 میلیون سومانی کارهای ملیاراتیوی به اجرا رسانیده حالت غیر قناعت بخش ملیاراتیوی قریب 10,000 گکتار زمین بهتر کرده شد. تذکر داده شد که عین زمان در جمهوری 347 عدد اساسیاسیون استفاده برندگان آب فعالیت می‌نمایند که با 413 گکتار یا اینکه تقریباً 59% زمین‌های آبیاری شونده جمهوری خدمت می‌رسانند.
дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба фаъолият шурӯъ мекунад. Дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Нуриддин Саид ба намояндагони васоити ахбори умма хабар дод. айни ҳол дар муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ корҳои таъмиру навсозӣ ҷараён дошта, он бо дастгоҳу таҷҳизоти замонавии истеҳсоли Аврупо муҷаҳҳаз мегардад, ки дорои сифат ва дақиқияти баланди пахши навору садо мебошад, иброз дошт Нуриддин Саид. иттилоъ дода шуд, ки бо мақсади иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дурнамои нишондиҳандаҳои макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2024 кумита 6 лоиҳаи сармоягузориро бо арзиши беш аз 73 миллион доллари амрикоӣ таҳия намуда барои муаррифии пайдо намудани сармоягузорон аз ҳисоби ташкилоту созмонҳои байналмилалию минтақавии молиявӣ ва дигар шарикони рушд ба вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, молия ва кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии мамлакат пешниҳод намуд. дастгирӣ ва татбиқ намудани лоиҳаҳои мазкур мушкилоти асосии соҳаи телевизион ва радиои мамлакат аз ҷумла таъмини садфоизаи фазои иттилоотии мамлакат бо барномаҳои шабакаҳои давлатии радио ва телевизиони рақамӣ, тақвияти иқтидори техникӣ ва таъмини самаранокии фаъолияти ҷамъияти саҳомии кушодаи телерадиоком, бунёди манораи радиотелевизионӣ берун аз ҳудуди шаҳри Душанбе, мутамарказ намудани ҷойгиршавӣ ва хубтар намудани фаъолияти шабакаҳои радио ва телевизиони давлатӣ, харидорӣ ва дастрас намудани таҷҳизот барои дар сатҳи баланд баргузор намудани чорабиниҳои давлатиро ҳал намуда шароит ва рақобатпазирии шабакаҳои телевизион ва радиои давлатиро беҳтар мегардонад, изҳор намуд раиси кумита. ҷиҳати сазовор таҷлил намудани иди Наврӯз роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии телевизиони Сафина тасмим гирифтанд, ки ба ноҳияҳову вилоятҳои Тоҷикистон сафар намуда на танҳо барномаи консертӣ, балки оид ба урфу одатҳое, ки хоси маҳалҳо ва иди Наврӯзанд, барномаи хуб омода ва пешкаши бинандагон гардонанд. ин матлабро зимни нишасти матбуотӣ директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина Носир Саидов ба хабарнигорон иброз дошт. зикр шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ дар шабакаи телевизионии Сафина ҷиҳати инъикоси ҷараёни иҷроҳои вазифаҳое, ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гардиданд, мунтазам гузориш ва барномаҳои ихтисосӣ таҳия ва манзури бинандагон гардонида шуданд. масъалаҳои фаъолияти муассисаҳои фарҳангии шаҳру ноҳияҳои мамлакат, баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таълимӣ, мақоми зан дар ҷомеа, такмили ихтисос ва омода кардани кадрҳои болаёқат, риояи қоидаҳои гигиенӣ, пӯшидани ниқоб ва риояи фосилаи иҷтимоӣ, соҳаи кишоварзию боғдорӣ дар ин барномаҳо баррасӣ гардиданд. бо мақсади рушди фарҳангу ҳунар ва дарёфти истеъдодҳои нав, баланд бардоштани мақому нуфузи ҷумҳурӣ дар сатҳи байналмилалӣ, муассисаи давлатии телевизиони Сафина имсол низ дар амалисозии фасли дуюми лоиҳаозмуни байналмилалии Осиёи марказӣ истеъдод меҷӯяд, дар ҳамкорӣ бо шабакаҳои телевизионии ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон ва Қирғизистон иштирок намуд, иттилоъ дода шуд дар нишасти хабарии телевизиони Сафина. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.